салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, яхти лайк зинтон, подписация фаромӯш накунтон. бародаро, ҳамин акоманда 1.5 гектар боғи шахсӣ фурӯшишон будааст. боғ бародаро дар поёни маҳалли Сомониён, ҳамунҷанда документаш бародаро собственӣ, сортҳои дарахтош нағз бениҳоят. Мана номери телефонами экранада ҳай бародаро, ватсапешонамай, ҳамин соҳиби замин телефон кунтон, марҳамат гиритон, боғи нағз. насё нархаш бародаро 170 000 сомон, бо худохоҳад арзон мешавад. Ки гирад оши бада нашавад бародаро. ҳосилошам нағз. мана бисёр одамо пурсида буданд ки ама аз поёнои сомон мо ба замин ёфта гирифтам. мана замин 1.5 гектар, документаш шахсӣ. мана дарахтош амин 15 сола, 17 сола, 15 сола мехел. агар харидори аниқ бошон телефон кунтон, яком ҷавоб метиҳам, бурда нишон метиҳам. албатта манам дидагим боғ нағз. мана оғо баъд сари вақт мешавад, худо хоҳад ҳама вақт ягон камбудиш нест. мана дарахтоши ғораҳош бинда, ғораҳош нағз. ҳамин тарафи навобод рост боло бурая канал мешавад. поини канал ки дасти рост ба гашта, поини канал ки далша тарафи қибла ба марави ҳамин тарафанда бародаро. бо худшон албатта нағз кани бурда нишон метиҳанд. перековка кардаги охлот бафтаги, мисол обошба нигоҳ кардаги ки гирад бо худаш хушрӯкар ободкар мегирад иншоаллоҳ. барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. ҳамин ашмо ҳичи набарояд яхта лайк зентон, подписация фаромӯш накунтон. ҳамоқа дастгирӣ кардагиотон ба ман миннатдор бародаро. мана худо нигаҳбон бародаро. ман ягон саволотон бошад албатта яком телефон кунам, ватсапи шумо навистон. албатта яком ҷавоб метиҳам. миннатдор бародаро.